Соат 3-и шабай, пуштағелак дорен, хобтун намебара. Ай бихезен, намози таҳаҷҷуд бихонед, бихезен, намози қазоӣ бихонед. Аллоҳи пок дар қарори шаб бандаи дӯстдорумша бедор мекунад, то ки бихезанд, намози таҳаҷҷуд бихонанд. Ваъдаи Аллоҳи покае, ки дили шаб, дили бандаи мӯмин, дили Қуръон якҷо шавад, дуо қабул мешавад. Ай бихезен, намози таҳаҷҷуд бихонед, дуову дуруд кунед, талаби мағфират кунед, талаби ризқу рӯзӣ кунед, талаби тани саҳат кунед, дуо кунед дар ҳаққи худтон, дар ҳаққи модар, дар ҳаққи ватан. Ай бихезен, мегӯм, таҳаҷҷуд бихонен. Эй.